салом дӯстони азиз. Хуб, дирӯз бозии Барселона бар зидди Аведо баргузор шуд ва имрӯз мо маҳз дар бораи ҳамин бозӣ суҳбат мекунем. Бозӣ ҷолиб баромад ва мисли ҳамеша дар бораи Барса чизҳои зиёде ҳастанд барои муҳокима, ҳам аз рӯи ҳайат ва ҳам аз рӯи лаҳзаҳои ҷидогона. Аммо ҷолибаш он аст ки ҳамин бозии дирӯз ба мо як хабаре дод ки он танҳо ба мухлисони Барса не, балки барои дӯстдорони Ливерпул ва Реал Мадрид низ муҳим аст. Бинобар ин имрӯз мо якбора чанд мавзӯъро таҳлил мекунем. Худи бозии каталониҳо дида мебароем ки дар куҷо ҳамаи чиз дуруст кор мекунад ва дар куҷо ҳанӯз мушкилӣ мемонад ва баъд оҳиста мегузарем ба ҳамин хабаре ки метавонад бевосита ба бозори трансфер ва нақшаҳои клубҳои бузурги Аврупо таъсир расонад. Пас ба роҳат бинишинед, зеро суҳбат ҷолиб мешавад. дӯстони азиз, боз якбора Барселонаро муҳокима мекунем. Бозӣ бо Аведо айнан ҳамон мисолест ки вақте бозӣ аз аввал намеравад, аммо даста бо ҳисоби сифат ва ивазкуниҳо натиҷаро ба тарафи худ мекашад. Биёед ором ором ҷудо кунем. Нимтайми аввал росташ аҷиб баромад. Жоан Гарсия дарвозабоне ки умуман аз аввали мавсим бад бозӣ намекард, ногаҳон аз дарвоза баромад, кори беҳуда кард ва Аведо аз ҳамин фурсат истифода кард. Албетто Рейна оромона гол зад 1-0. дар он лаҳза бисёр мухлисони Барса асабонӣ шуданд, зеро чунин сценария барои онҳо ошност. Назорат ҳаст, аммо як иштибоҳи кӯчак ҳамаи чизро вайрон мекунад. Аммо баъди танаффус пешвоёни даста ба майдон омаданд. Эрик Гарсия голи хеле муҳимеро ба сама расон ва ростӣ Эрик бозиеро дар сатҳи олӣ анҷом дод. Ӯро борҳо танқид карда буданд ки гӯё ба дараҷаи ҳимоятгари калон нарасидааст, ки гӯё ҳамеша дар мавқеъ иштибоҳ мекунад. Аммо дар ҳамин бозӣ на танҳо ҳисобро баробар кард, балки умуман ором ва боваринок намоиш дод. Нишон дод ки метавонад муфид бошад. Пас аз ин ивазкуниҳои Ханси Флик. Барои ҳамин бояд ӯро ситоиш кард. ҳақиқат он аст ки Барса умқи ҳайят надорад. Мо ҳар ҳафта инро мебинем, аммо Флик лаҳзаро дуруст ҳис мекунад. Левандовскиро ба майдон меорад ва бозӣ тағйир меёбад. Роберт аз скамейка баромада кореро кард ки як ҳамлагари сатҳи баланд бояд кунад. Гол зад ва ба томи ҳамла оромӣ бахшид. Бале, ӯ дигар он Левандовски Бавария нест, аммо синфи бозингар ҳамоно эҳсос мешавад. Нуқтаи ниҳоиро бошад Ронал Араухо гузошт. Бо ҷасорат бозӣ кард, аз пешравӣ натарсид ва худи ӯ ҳам голи сеюмро зад. Вақте голи ӯ ворид шуд, тамоми даста чунон шодӣ кард ки гӯё финалро бурда бошанд. Ва ин аҷиб нест, чунин ғалабаҳо барои рӯҳия бисёр муҳиманд. Агар аз рӯи бозингарон таҳлил кунем, бешак Араухо ва Эрик Гарсия беҳтарин буданд. Онҳо ду нафар тамоми вазнро бар дӯш гирифтанд, аммо Марк Касадо, Жерар Мартин ва Дани Олмо ноумед карданд. Касадо ба ритм даромада натавонист. Мартин маълум аст ки без захира хеле хаста шудааст. Мо чӣ хеле ки медонем, Балде ҷароҳат дорад ва Мартин дар ҳар як бозӣ иштирок мекунад ва хастагииш аллакай ҳис мешавад. Ва фикрҳои Дани Олмо умуман дигар ба ҳамдастагони худ нофаҳмо буданд. Намедонанд чӣ гуна пас диҳанд. Ферран Торес бошад қиссаи ҷудогона дорад. Ӯ шояд гениалӣ нест, вале кӯшиш мекунад. Бале, баъзан лаҳзаҳоро дуру дароз мекашад, баъзан самбурӣ мезанад, аммо маҳз бо зарбаи ӯ голи аввал ба даст омад. Лекин илтимос, дигар зарбаҳои ҷаримавиро ба ӯ надиҳед. Як бор аз зарбаи ҷаримавӣ тасодуфан гол зад, ҳозир бошад ҳамаи зарбаҳоро мегирад. беҳтар аст ба онҳое монем ки инро беҳтар иҷро мекунанд. лаҳзаи ҳалкунанда бошад баромадани Де Йонг дар паҳлӯи Педри буд. бо онҳо бозии Барса тамоман дигар мешавад. Дар нимтайми аввал бисёр талафот буд. Даста шитоб мекард, як-ду ламс мезад ва зуд иштибоҳ мекард. Аммо вақте Френки ба майдон баромад, ҳамааш ором шуд. ҳифзкунӣ маъно пайдо кард, темп дуруст шуд ва рақиб дигар умуман тӯбро намедид. аз ҳамин сабаб ин ду ҷуфт чунон арзишманд ҳастанд. вақте Педри ва Де Йонг якҷоянд, Барса мисли дастаи сатҳи дигар менамояд. ростӣ бозиам ҳамин тавр душвор мебаромад. ҷадвали Барса вазнин аст, борҳо зиёд шуданд, бозингарон хаста мешаванд. аз ин рӯ нимтайми аввали бад ҳайратовар нест. муҳимаш он аст ки даста баргашт ва чорумин ғалабаи пайдарпайро гирифт. дар ҷадвал ҳоло ҷои дуввум доранд ва ҳамагӣ ду имтиёз аз Реал ақиб монданд. акнун масъалаи муҳим ҳамла. мо аллакай мешунавем ки роҳбарият мехоҳад Хулиан Алварезро орад, аммо биёед воқеибин бошем да.
ҳоло Барса чунин харидро иҷозат дода наметавонад. Молия, сиёсат, интихоботи президентӣ ҳамааш монеа мешавад. Аз ҳамин сабаб комилан мантиқист ки Ферран Торрес кам-кам ҷои Левандовскиро мегирад. Ҳатто мураббиён мегӯянд ки услуби ӯ ба Флик хеле мувофиқ аст ва мумкин дар лаҳзаҳои ҳалкунандаи мавсим маҳз Ферран бештар ба ҳайати асосӣ мебарояд. Мушкилоти умқи ҳайат ҳанӯз боқист. Флик маҷбур аст як доираи маҳдуди бозингаронро чарх занад ва ин хатарнок аст. Аммо муҳим он аст ки ӯ ҳиссиёти дуруст дорад ва бо ивазкуниҳо бозиро дигар мекунад. Инро мо аллакай дидем. Дар ҷанбаст бозӣ бо Аведо нишон дод ки Барселона характер дорад. Хатогиҳо ҳанӯз ҳастанд. Мушкилоти дифоъам боқист. Араухо баъзан хати офсайдро гум мекунад. Мартин зери прессинг иштибоҳ мекунад. Аммо дар баробараш Де Йонг аст ки якбора тамоми нақшаро тағйир медиҳад. Педри аст ки бозиро содатар мекунад. Левандовский ҳаст ки ҳатто аз камека метавонад натиҷаро ҳал кунад. Ва Араухо ҳаст ки воқеан роҳбар ва лидер бо рӯҳ аст. Акнун 28 сентябр бозии ҷолиб мешавад бо Реал Сосидад. Ана онҷо мебинем ки Барсаи Шанс Филик то куҷо барои муборизаи унвон омода аст. То ҳол онҳо хеле устувор менамоянд. 6 ғалаба аз 7 бозӣ ва ҳамагӣ 4 гол хӯрдаанд. Ин ҳамагӣ нишондиҳандаи хеле ҷиддӣ аст. Хуб, дӯстони азиз, пеши роҳамон яке аз бозиҳои пуршидатарини даври чорум дар Лигаи Саудӣ аст. Алитиёд бо Ал-Наср рӯбарӯ мешавад ва ин на танҳо бозӣ, ин воқеан дербии сатҳи ҷаҳонӣ аст. Ҳам мухлисони Реал чашм ба роҳанд, зеро эҳтимол дорад боз ду ситораи собиқ якҷоя дар майдон бароянд, Карим Бензема ва Криштиану Роналдо. Вале росташ вазъи Бензема то ҳол норавшан аст. Ӯ аз охири август ба майдон набаромадааст ва ҳолати ҷисмонияш зери суол мемонад. Аммо Роналдо баръакс мисли пештара дар авҷ аст. Ал-Наср аз 7 бозии охир 6 ғалаба гирифтааст, 5 тояш бо ҳисоби калон. Ба ин ҳама боз Жоао Феликс ҳамроҳ шуд ки зуд мутобиқ гашт ва ҳоло дар мусобиқаи беҳтарин голзанҳо пешсаф аст. Алитиёд бошад каме ноустувор боз мекунад. Дар лига то ҳол мағлуб нашудааст, лекин аллакай дар суперҷоми Саудӣ шикаст хӯрд ва дар Лигаи Қаҳрамонони Осиё аз Ал-Ваҳда мағлуб шуд. Яъне дида мешавад ки дар дифоъашон камбудиҳо ҳаст. Биёед ба прогноз гузарем. Ҳар дуи даста дар оғоз бисёр гол мезананд. Алитиёд дар 3 давр 10 гол зад, Ал-Наср бошад 12 гол. Агар ба таърихи вохӯриҳои охирини онҳо нигарем, ҳамеша на кам аз 3 гол зада мешуд. Бисёр вақт 4 ё бештар аз он. Барои ҳамин прогнози ман тотали зиёд аз 3.5 гол бо коэффициенти 1,78. шумо бошад интихоби худро метавонед дар 1x гузоред, зеро дар онҷо ҳамавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промокоди махсуси мо AMG0777 то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст дорад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. дӯстон, акнун биёед як мавзӯи ҷолибро муҳокима кунем. Ояндаи Дайот Упамекано. Шартномаи ӯ бо Бавария тобистони оянда ба охир мерасад, аммо то ҳол ҷонибҳо ҳеҷ ба мувофиқат нарасидаанд. Барои клуб ӯ бозингари асосӣ, зиёда аз 150 бозии таҷриба, устуворӣ, аммо музокирот суст пеш меравад ва ин фурсатро ба дасти дигар клубҳои калон медиҳад. Албатта Реал Мадрид ва Ливерпул аллакай ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ доранд. ҳар дуи клуб бо диққат вазъиятро пайгирӣ мекунанд. аввал аз Реал сар мекунем. ҳоло хати дифоъи онҳо асосан бо бозингарони нав бунёд шудааст. Дин Хойсон, баъди ҷароҳат баргаштани Эдер Милитао, бозингари ҷавони Худӣ Асенсио ва инчунин ду муҳофизи канорӣ ки кори зиёдеро иҷро мекунанд. Аммо мадридиё ҳамеша ба оянда фикр мекунанд. Барои онҳо танҳо бозингар кофӣ нест, ба онҳо сатҳи олӣ лозим аст ва мо хуб медонем ки Реал бисёр дӯст медорад бозингарони озодро ба даст оварад, ҳамзамон ба ҳаят ситораҳоро илова кунад. аз ҳамин сабаб таваҷҷӯҳ ба Упамекано комилан мантиқӣ аст. Як дифоъгари пуртаҷриба ки метавонад бе маблағи трансферӣ биёяд. аз ҳамин ҷо мо ба мавзӯи дуюм мегузарем. Иброҳим Конате. Реал на танҳо ба Упамекано нигоҳ мекунанд, балки ба шарики ӯ аз тими миллии Фаронса низ таваҷҷӯҳ дорад. шартномаи Конате бо Ливерпул низ тобистони оянда ба охир мерасад. ҳамин вазъ ё шартнома дароз мешавад ё ӯ ҳамчун бозингари озод меравад ва Реал аллакай нишон додааст ки чӣ гуна дар чунин ҳолатҳо фаъол аст. мо мисоли тренер Александр Арнолдро дидем ки ҳамин тобистон аз Ливерпул ройгон ба Сантьяго Бернабеу рафт. акнун мадридиё мехоҳанд ҳамин сценарияро бо Конате такрор кунанд. ҳоло дар бораи худи Ливерпул онҳо аллакай кӯшиш карданд ки муҳофизатро пурқувват кунанд. мехостанд маркгӯиро аз Кристал Пэлас гиранд, аммо созиш дар рӯзи охирини бозор вайрон шуд. аз ҳамин сабаб агар Конате равад, барои Ливерпул мушкилоти калон мешавад.
мешавад ва идеяи иваз кардани ӯ бо Упамекано хеле мантиқӣ ба назар мерасад. Чӣ мешавад? Реал Конатеро мегирад, Ливерпул бошад Упамеканоро як фаронсавӣ бо дигараш иваз мешавад. Упамекано барои Ливерпул як бозингари тайёр ки метавонад холигиро зуд пур кунад. Барои Реал бошад ӯ як варианти иловагӣ барои қувва ва рақобат аст. онҳо аллакай Хойсон, Милитан ва Асенсио доранд, аммо хуб медонанд ҳар қадар дифоъгарони сатҳи баланд зиёд бошад, даста қавитар мешавад. ба ин мавзӯъ боз як андешаи ҷолиб илова шуд. Райан Бабел, бозингари собиқи Ливерпул, гуфт Конате набояд ба Реал равад. Дар он ҷо фишор хеле зиёд аст, интизориҳо ниҳоят калонанд. Дар Ливерпул бошад муҳит оилавӣ аст, ҳама ба ҳамдигар ғамхорӣ мекунанд. ба фикри ӯ беҳтар аст Конате дар Англия бимонад ки лигаи беҳтарини ҷаҳон аст, аз он ки ба ҷое равад ки ҳар як иштибоҳашро таҳлил мекунанд. ростӣ ӯ дуруст мегӯяд. дар Реал ё ту зуд истора мешавӣ ё бисёр зуд худро нолозим ҳис мекунӣ. ин фишор барои ҳар як кас осон нест, аммо Реал бо чашми дигар нигоҳ мекунад. онҳо мехоҳанд ҳайати қавитариро ҷамъ кунанд то дар ҳар як хатти бозӣ рақобат бошад. агар як нафар ҷароҳат гирад ё аз майдон дур шавад, бозам сифати баланд боқӣ мемонад. аз ҳамин сабаб онҳо омоданд ҳам Упамекано ва ҳам Конатеро дар як вақт пайгирӣ кунанд. худи бозингарон бошад қарорҳои душвор доранд. Упамекано дар Бавария устувор аст, аммо шояд мехоҳад визифи нав гирад. Конате бо Ливерпул бисёр чизҳоро бурд, аммо имкони рафтан ба клуби орзуяшро дорад. муҳимаш он аст ки мо мебинем ки чӣ гуна Реал ояндаи дифоъашро месозад. ин дигар Алаба ва Рюдигер нест, балки насли нав аст ва барои он ки ин гузариш бо муваффақият шавад, бозингарони нав лозиманд. ки беҳтар аз дифоъгарони тими миллии Фаронса ки сатҳи худро аллакай чандин сол исбот кардаанд. ҳамин тавр ин ҳикоя ҳоло оғоз шудааст. эҳтимол аст ки Упамекано ба Ливерпул равад, Конате бошад ба Реал ё ҳамаи чиз комилан баръакс шавад. давомаш ҳатман ҷолиб мешавад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.